салом дӯстон, дастаи Барселона то ҳол дар бозори трансферӣ ягон хариди бузург накардааст. Ҳамаи бозингароне ки бояд ба Каталония биёянд, гап дар бораашон танҳо дар сатҳи овозҳо аст. Ягона нафаре ки шояд воқеан ӯро Барселона бо тамоми роҳҳо ба ҳайати худ ҷалб кардани аст, ин Роберт Левандовски мебошад. Ба эҳтимоли зиёд Барса муваффақ мешавад ва мо имрӯз мегӯем ки барои чӣ. Ин канал чун ҳамеша хабарҳои футболро ба шумо мерасонад. Дастгирии шуморо низ интизор ҳастем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ баргашта истодааст ва ҳамроҳи ин финале Уимблдон низ мегузарад. Дар аввалин бозии Манчестер Юнайтед зери роҳбарии Тен Хаг дар бозии дӯстона бо шогирдони Юрген Клоп Ливерпул бозӣ дорад. А дар финале Уимблдон вомехӯранд Ҷокович бо Ник Кирас. Шавқовар аст ки кӣ ғолиб мебаромада бошад. Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷамъавақт регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳамлагари полшагӣ баъд аз анҷоми мавсими гузашта қайд карда буд ки қиссаи ӯ ва Бавария ба итмом расидааст ва ӯ ҳатман аз ин даста меравад. Инро шумо фаромӯш накардаед. Ва аммо роҳбарияти Бавария қайд намуд ки Роберт шартномаи амалкунанда бо даста дорад ва барои ҳамин ҳуҷумкунандаи полшагӣ бояд ба машқу тамринҳои қабл аз мавсимӣ ҳозир шавад. Мақсаду мароми мюнхениҳо маълум аст. Агар то анҷоми равзанаи трансферӣ онҳо ягон ҷойгузини арзанда барои Левандовски пайдо кунанд, ӯро ҷавоб хоҳанд дод. Лекин гап сари ҳамин меравад ки вориси шоиста барои тахти Роберт дар Мюнхен нест, ҳатто дар Германия нест. Кӣ метавонад ӯро дар ин тим иваз кунад? Холланд буд ки Сити ӯро бо чанголи палангвори худ ҳанӯз дар миёнаи мавсими гузашта қапида ба ҳеҷ кас надод. Нукунко аз Лейпциг аниқ дар РБ корномаашро идома медиҳад. Ӯ навакак шартномаи дарозмуддатро имзо кард. Аллер аз Аяксро аллакай Боруссия Дормунд гирифт. Варианти Роналду дигар мавриди назар қарор надорад, чунки ӯ маоши калон дорад ва мюнхениҳо онро пардохт карданӣ нестанд. албатта мюнхениҳо то охири равзанаи трансфери бозингарони дигарро ҷустуҷӯ хоҳанд кард, вале баробар бо Левандовски ягон нафари дигарро ёфтан хеле душвор аст. Барселона аллакай 3 маротиба пешниҳоди харидани Левандовскиро карда буд, вале Бавария ҳар 3 маротиба ҷавоби рад дод. бори охир гап сари маблағи 40 миллион евро мерафт. ин навбат Барселона бо 50 миллион ба пеши дари хонаи мюнхениҳо меравад. гуфта мешавад ки ин навбат Барселона иштиҳои мюнхениҳоро қапида метавонад. лекин инҷо гапи асосӣ сари ҳамон чизе меравад ки қаблан гуфтем. ҳамлагари нав то он даме ба Бавария наояд Левандовски дар Мюнхен хоҳад буд. ҳадди ақал то анҷоми шартномааш ки то тобистони соли 2023 амал мекунад. сармураббии нави Манчестер Юнайтед Эрик Тен Хаг дар бораи омодагиҳо ба мавсими нав ибрози андеша карда чунин гуфт: албатта ман мехоҳам ба футболбозон энергияи дурусти футболро фаҳмонам, аммо бозингарон худашон ҳамаи чизро дарк мекунанд. ҳар яке онҳо бо хоҳиши беандоза ҷаҳду талош мекунанд. онҳо кӯшиш менамоянд ки таҷрибаи ҳамдигарро мубодила кунанд. шумо худатон метавонед мушоҳида кунед ки онҳо аз футбол ҳаловат мебаранд ва якҷоя бозӣ карданро хеле дӯст медоранд. дар ин баробар ман бояд чизҳои дигарро омӯзам ва бо ҳамаи кормандони варзишгоҳ бо ҳаят ва кулли даста шинос шавам. мақсади асосии мо бо сабки хоссаи худ бозӣ кардан мебошад. стади мо ба кулли бозингарон мефаҳмонад ки дар ҳар як нуқтаи майдон бояд фаъол бошанд. мо дастаи боҷуръат дорем. мо мехоҳем тӯбро идора карда ба ҳамдигар вариантҳои гуногуни идораи тӯбро пешниҳод кунем. дар бораи кор бидуни тӯб ҳам маҳз ҳамин чизҳоро гуфтаниам мехоҳам ки дастаи мо прессинги хуб дошта бошад. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки Тен Хаг аз принсипҳои кории худ ки дар Аякс дошт даст нахоҳад кашид. Манчестер Юнайтед дар мавсими пешомад аз прессинг истифода хоҳад кард. то ҳамин дам бозингарони Манчестер Юнайтед танбал шуда рафтанд. кори асосии Тен Хаг дар бедор кардани оташ дар ҳар як бозингари эми мебошад. ҳама прессинг шунида Роналдо мегӯянд. дар мавсими ҷорӣ ин футболбоз барои иштирок накарданаш дар прессинг мавриди танқид қарор мегирифт. бисёри ӯро гунаҳгори асосӣ дар камбудиҳои МЮ медиданд. новобаста ба ҳама Тен Хаг медонад он бозингаре ки беҳтарин бомбардири даста шуду Манчестер Юнайтедро ба марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо баровард, ба ӯ солҳо бояд камтар бошанд. нимҳимоятгари фаронсавӣ Пол Погба дастаи нави худро маълум кард. тавре пештар гуфта мешуд ин бозингар ба дастаи Ювентус мегузарад. рӯзноманигор ва инсайдер Фабрицио Романо дар сомонаҳои иҷтимоияш хабар дод ки Погба дар шаҳри Турин қарор дорад ва ин футболбоз бо дастаи кишвари Италия шартномаи ҳамкорӣ ба имзо мерасонад. ин қарордод ба
муддати 4 сол амал хоҳад кард. гуфта мешавад ки маоши Погба дар Ювентус камтар аз он хоҳад буд ки дар МЮ мегирифт. агар дар Манчестер Юнайтед нимҳиматгари фаронсавӣ 12 миллион дар як сол мегирифт, пас дар Ювентус тибқи хабарҳо ӯ танҳо 8 миллион хоҳад гирифт. аз ин бармеояд ки ҳамаи нулаҳои Погба дар бораи пулу мол танҳо баҳона буданд. ӯ мехост аз сафи ин тим биравад ва ӯ рафт. дар бораи гузариши Погба Ювентус то ҳол расман хабар надодааст, вале ин масъала танҳо каме вақтро талаб мекунаду халос. ӯ дар шаҳри Турин аз муоинаи тиббӣ гузашта пасон ба шартномаи пешниҳодкардаи Юве имзо мемонад. ҳатто пироҳани Погба омода шудааст. гуфта мешавад ки рақами 10 ба ӯ дода мешавад ва дар сафи бианконерҳо ӯ нақши лидерро иҷро мекунад. хотиррасон мекунем ки Погба аз соли 2012 то соли 2016 дар ҳайати ин клуб бозӣ мекард. дар ин фурсату фосила Погба дар 177 бозӣ 34 гол заду 40 ассистро ба номаш сабт кард. ояндаи бозингари мунтахаби Марокко ва дастаи Челси Ҳаким Зиеш номаълум боқӣ мемонад. намедонам ӯро футболбози Челси гӯем ё дигар лозим нест. ба ҳар ҳол дар бораи рафтани Зиеш то ҳол хабари расмӣ нест. аз ин рӯ чанд рӯзи дигар ӯро футболбози Челси менамоем. шояд танҳо чанд маротибаи дигар ӯро ҳамчун футболбози дастаи шаҳри Лондон гуфта пасон ӯро дар клуби дигар бинем. Зиеш дар бораи ояндааш чунин ибрози андеша кард. ман ба он марҳилаи ҳаётам расидам ки бояд карьераи минбаъдамро худам ҳаллу фаслу кунам. мехоҳам гуфтушунидҳо атрофи корномаам дар дасти худам бошад. ҳамаи масъалаҳо аз нуқтаи назари бизнес бояд дар рӯзои наздик ҳал шавад. қаблан гуфта мешуд ки нимҳиматгари мароккоӣ интихоби асосӣ барои дастаи итолиёвии Милан дониста мешавад. расониҳо мехоҳанд аз мавсими навбатӣ ин футболбозро дар сафи худ бинанд, аммо маълум нест ки бо кадом роҳ ин футболбоз дар Милан қарор мегирад. ҳам хариди пурраи ӯ гуфта мешавад ва дар борбари ин варианти аренда мавриди таҳлили ҳамешагӣ қарор дорад. шартномаи кунунии Зиеш то моҳи июни соли 2025 амал мекунад. бозингари мароккоӣ дар сафи лондониҳо мавқеи худро пайдо карда натавонист, аммо ба ҳар ҳол натиҷаҳо дорад. дар 44 бозии мавсими гузашта Зиеш 8 гол зада 5 ассист кардааст. ин натиҷае нест ки аз нимҳиматгари мароккоӣ интизор буданд. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнождаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.